تمام کردم کباب کرد салом алейкум бародарои азиз ҳафтаи пешина дар бораи косаро нишонте ҳафтаи пешина дар бораи ҳамин роҳати ҷон ман видео кардаги будам бисёри бародаро пурсидан ки ҳамин чияй дар видео ман нишон додам намедонистам бисёр нигоҳ кун ин тарма ин барфе ки дар кӯ ҳастай ку тарма барфи дар кӯ будага немихе косада майда мекунанд мерезан ширини ай ширини ту себу иним хеле ширини ай давай я ҷое мекунанд нигоҳ кун я ҷое каристай вай немихе я ҷое мекунанд ин ном дорад роҳати ҷон ман намедонам дар дига минтақаҳо ин омода мекунанд намекунанд лекин ҳамин деҳаи мода ҳар сол ҳаст ҳамин чиз тобистонода ин ҷавоби 10 та мороженика задага ҳамин як косаша мехӯри то бегара хунук мегарди моторот гарм намеша дига деҳаи симиган шаҳри ваҳдат не ҳамак роҳат кара задиста мардум баъд ай намози ҷума буромадаган ҳама давуз тараф ҳам ҳастай бо даву тараф ҳам ҳастай мардум баъд ай намози ҷума буромадаган ҳамаш ҳама хеле хурдастин ин роҳати ҷоном дора тармаи яхи ка яхи ка тармара ҳамин кӯҳои дурун мегӯрам кӯҳои дурун кӯҳои байни варзобу тармика тоза тармика I see an amazing place. Feels like a dream. A place of many wonders and full of life. I open my eyes. Earth is our Pandora. бародарои азиз ин ми аппарати мороженик ин фрезере ки дар ҳамин ҷа ҳаста ин фрезерам на панав харидагиам ай магазин 12000 харидамша як моҳ шуд истифода бурдаистамаш ин минам фурӯши ай кадометонда ки дар кор боша ҳамин чизи хидмай бародарои азиз 100% кор мекуна ба гарантияш қати 1 сол гарантия дора бо мақсад кадометонда ки лозим боша метавонед занг зана шумора